дӯстони азиз, пеш аз шурӯъ кардани влог мехоҳам ба шумо намин як канали беҳтарин канали влогови аз Америка баҳри шумо пешкаш кунам. Ин апамон бигем ё хоҳармон бигем. Як хоҳари мо аз ҳамин Америка хостааст ба худаш як канал бикушояд. Худаш нахостааст, бо хости кӯдакояш кушодиянд ва ҳамин кӯдако хеле хурсанд мешавад ки агар шумо даромада подписатсия кунед, лайк, комментария монед, аз номи канали мо гап занед. Чӣ хеле ки дида истодед анами ду тифлаки хушрӯяк дорад, даромада аз номи канали мо гӯед. Бо хоҳиши ҳамин ду кӯдак инҳо каналшона кушода будиянд. Ай ҳамин сабаб дастгирӣ мекунем ҳамин кӯдакакора. Дили кӯдакро шод кардан ин як беҳтарин аст. Барои ҳамин дастгирӣ мекунем. Ин як тоҷикзани хумон аст ва номи каналаш ҳаст Мама Акбар Америка. Барои ҳамин медуроем як дастгирӣ мекунем. хурсанд мешаванд кӯдако. рӯз бахайр дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худо созем хубем ва чӣ хеле ки доиҷа дида истодед. нами помидоракора ки чӣ хеле ки дина нишон дода будам. ҳозир мешум насиб боша як ду банкаи 1 литра маҳкам кунам мегӯм кати капусту бодринг. ҳозир бо чеснока мегирам ба баргалӣ ҳамиёро маҳкам кунам ва бо шумо якҷоя маҳкам кунем. ҳамиёра барои зимистона бо шавҳарам ки неста бо як чӣ ёфтум дарам маҳкам мекунем ки шавҳарам ки омад ба якҷоя бихӯрем уфта. намихел дӯстои азиз ҳозир маҳкам мекунем. ҳамира мешум чӣ дафто мемонам як 10 минут места овош бипара ба дар банкҳо мемонемо. ранги бодринге ки маҳкам карда будам ҳамун хел ба об андохта ду бор обгардон мекунем ба сеюм бора маҳкам мекунем. намихел ҳозир мешумшона дафтовак мемонам ки овош бипара. намихеле шушту мондумшона овошон бипара иқа ва мегирам ҳамаша бо дар банкачаку меандозам. инам хеле ҳамаша гирифтам ай афтовак дӯстони азиз. анак дар чиё ҷо мекунам, дар банкҳо ҷо мекунам. якум ами капустаро будозум хеле када дар тагуш бестан. баъд бодринга меандозам, баъд помидора меандозам. раҳмат ба ҳаматон дӯстони азиз ки моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед, бисёр таргид Соняро мепурсед барои чӣ дар наворҳо нест. дӯстои азиз як бори дигар мегӯм ки Соня ки аллакай калон шудестай кам кам шарм медора. барои ҳамун мега ки мара бисёр нагӣ, ма биё камтар биём дар ҳамин видеоҳо. ай ҳамин сабаб ма ва як кам мегирам. баъд як духтараки дигар навист ма ай чӣ муфта ай ноҳияи ҳисор будиян, ай ҳисор будиян гуфта ки мехоҳам бо Соня дӯст шавам. хоҳари азиз Соня чӣ хел бигӯм мега ки дӯст шавам забони русиро ёд бигирам. иншолло ки ҳозир Соня телефон надора. телефон ки гирифт, падараш ки омад телефон ки гирифт, ҳатман ки бо худат дӯстӣ мекунад. ма дар комментария бо менависам. бозиғ нашави, ма ду рӯзай дар видео мегум чӣ хеле ки медонед хай гӯдаки майда дорам фаромӯш мекунам. баъди видеоро тайёр карда мондам, баъд дар ёдам мезана ки аллакай дер шудагай. ҳамин сабаб хоҳари азиз ба худат гуфтанем ки иншолло ки бо ту дӯстӣ мекунад, мо розӣ мешавем ки дӯстӣ кунад. ай ҳамин сабаб мо чӣ мекунем ша иншолло ки телефон гирифт. баъд як хел карда шуморо меёбем ва бо шумо дӯстиро оғоз мекунад ва ҳатман ки бо шумо ҳамсӯҳбат мешавем. якум худамон падару модар якум ҳамсӯҳбат мешавем. пас он баъд Соняро мемонем ки бо шумо ҳамсӯҳбат шавад. анами хел ба ҳамин фикр омадам ки амира бугум шумо дар ду рӯзай мегум ай хотирам мебуроя. хай марам буфаҳм барое ки ман кӯдаки майда дорам. мумкин хитам дошта боши хоҳарҷон. медонӣ ки чӣ хеле душворай бо кӯдаки майда, бо шавҳарам нестай, бо ҳама
чиёи зиндагӣ дар кали худам бугем барояму хафа намешавӣ аймо намихел вақташ ки биёя бо шумо дӯст мешава. Медонам ака меге ки забони русиро ёд бигирам, некем забони русира ростига мамай ҳамиё ёд гирифтагиём, некем Сония нехали чихел бугум духтарай чақчақи нехали гап зада пурра месудагӣ нестай. Барояму агар буги ки ма фақат қатиш гап занам ё ки фақат ами барои суҳбат кардан ҳами қамегум ки вай ҳами салом таълеқ мегира духтари нағзай хелишта, неким нехали ки буги гап зада катид мумкин ки наиста, барое ки ҳам мактабаш сар меша вай ҳами дарсош сар шид тамоман катимон гап намезана, фақат дастари китобош мешинад, дарсоша тайёр мекунад, аммо як хона медонаву Сонияву ҳами китобош фақат аммо давролои китобош хуча партифтагия ҳамқа дарсоша мехона нағз шукр мегум ки ҳам хали дарсоша хуш шурӯъ мехона, фақат баҳои аъло мегира. Хай ами забони тоҷикӣ камтар душворайшона, барое ки мадам душворай ҳозира ами забони тоҷикӣ чӣ хелай охи худут намефаҳмем, тоҷико намефаҳманд ки авай чие ба тоҷикӣ як ҳарфҳоа як калимаҳое ку тоҷико намефаҳманд, авай душвортарайша ай ҳамун фан баҳои пасттар дорад, дига ай ҳамаш баҳои 5 дорад. Шукр барои ҳамун мактаб ки сар шид бо мумкин катид бо хушрӯъ гап назана, аммо бо дар мактаб чӣ хеле ки медонед мактабҳои Тоҷикистон да мумкин нестай телефон. Инами хелхай андохтам, бодрингаш бисёр тарак омаду помидораш камтарак. Намихел дӯстои азиз чӣ хеле ки дидесад яктай дигашам дохтам бо бодринга чӣ доштам намихел сетта шид. ҳозир дар автовак мемонам то об ҷӯшидана, баъд обгардон карда монда мегирам ва дар инҷа мехоҳам бо як салати капустӣ тайёр кунам барои хӯрдан ва чӣ мегӯянд фарш овардагим ҳавай кати ягон хӯрок ҳозир тайёр мекунем дар ҳаминҷо то банкҳоро маҳкам кардана ва ёрам кардан мегирем. Обмонам ҷӯшид, ина гудако ҳама каса ҳаминҷа ёрдам кадестиянма се духтараконум. ҳозир ина обам мерезем ака, ма дар ҳамин об меҷӯшонам ака дига. як бор пур мекунем, ду бор пур мекунем, хол мекунем, ба сеюм бораш маҳкам мекунем. ҷӯшиди овоша холӣ мекунем, як оби дига пур мекунем. инам хеле салатмон тайёр шид. як-ду чимон дӯсти азизмон дар комментария навистанд ки пиёза дар ҳамун рӯған сурха кунед, баъд кати баргали ба будозед. гуфтан чӣ ростига пиёза қати ҳамун баргали гудако хушрӯъ намехӯранд, ҳамин сабаб буда уша хушрӯъ хӯрдан салата барои вай бо ҳамхали салат кардам бе баргалиш. намхали хай тайёр шид, бимонам бо ба ягон хӯрок мехӯрем. анака навбати хӯрока тайёр кардан. ёли студиян як бор холӣ кардам обшод, оли бо об халиб ҷӯш омада ёрам холӣ мекунам, бо пур мекунам шуна. дӯстои азиз анам хел димбораша холӣ кардам. ҳозир оби ҷӯшомадагиро меандозам, намак ва уксус, баъд маҳкам мекунам. нами хел обша меандозем. ҳами як об ҷӯшондесам дар ҳами дутта расидестай. барои ҳамун бо исем бишта бо аделна меандозам. ҳами оша нишон битем, бо уша хай нишон наметем. ҳами як қошиқ намак меандозам, қошиқи калон кати 1 литрада якта меандозам, 2 литрада дутта. баъд якта айнами уксуси нами 70% меандозам. маҳкам. ина блогер чори биёст.
شیشنات اینا ای تخم ای کچو ای خلیبا ای دوشپر ای دوست ای چین نمک چیکار میکنی یورا؟ ششلی ششلیک میکده. از می کم ترک ششلیک در دفاق میکنیم. فریزی بیزار کرد ما گاو بزنم گفته ای گوشتی گوای فرشی گوای ای گوشتی گوسپند میسه. دا ای چی را ریسپت ما چند بار کدگیم خیلی باید بار دیگه بگم دامی فرش نیم کیلوی چی میندازیم ده دونه زوب چسناک یک تا پیاز نمی کم ترک نان پژلانیای بعد یک دونه تخم کچوپ میاندازیم پریپرا و نمک همش یک جای میکنیم با آخران ده نشون میتونیم. نیم خیلی باید تیار شد نیم خیلی میغاوجی شد با خیلی میشه. نمی خیلی بانکامون رو مخرم کردیم دوستای عزیز. در اینجا باشه ویدیو رو با پایان میرسانم تا ویدیو آینده در پناه خدا باشد. خدا نگهدار هر یکی ما و شما باشد. خیلی ششلیک خمان میکنیم ریسپتش هسته اگر بخواهید در چی هسته ویدیو بسیاری بد میشه برای می نمیخیل در اینجا ویدیو رو به انجام میرسونیم و از همه مینتداری خود ما به همه اتون میرسونم دوستای عزیز و مینتدار میشوم که امو سیلکه که میمونم در اومده ابونه شوید پادپیساتسیا کنید از نام کانال ما سلام رسونید ما یک پولی از اونها میگیریم برای هوای از همه خواهش که در امون کانال پادپیساتسیا کنید دستگیری شما پیشروی ما میباشد.